Ассалому алейкум, бародари азиз. Шумо дар канали Таҷик Нахайпе қарор доред. Бародаро чӣ гуфтанем нашоти лаунҷпул. Мо ин нав 3 рӯз пеш дар лаунҷпул иштирок кардем. Лаунҷпул 2 рӯза 10 соат мондагӣ буд. Мо иштирок кардем дар лаунҷпул. Чӣ хеле ки мебинем, мора чанд қадр доданд ина поёнаи броя. Ина 2 та BNB-ра мондам, 3.5 токенам доданд. Ҳам монетара да. Ин монетара ма чо кардам, ина монета оз мондагӣ намедонам $4 20 цент. Агар ба шарти ки ма аввали лаунҷпул ҳами 2 BNB-ра мемондам, ма ина примерно мара я примерно я 15 та монета мемонанд. Баъд ма як хато кардам ки ма успед накардам қимат бифурӯшамаш. Так. Ай USDT. Нигоҳ кунед, ман успед накардам қимат бифурӯшамаш. Агар ба шарти ки ҳамин воврима мефурӯхтамаш, примерно ҳаминҷода ба қабл мекардам $2 да. $2 да савдо мекардам. Ина нигоҳ кунед хитон, представить кунед ки $2 да мара агар ба шарти 15 то ки ма $30 кор мекардам. Чисто iLaunchpad. Не iLaunchpad, не iLaunchpool. iLaunchpool. Барои ҳамин чӣ гуфтанем, оз ман инҷа савдошон мекунам. Як мемонмушон намедонам рости гап чӣ кор кунем токена. Токени свежия, метавона ки поён брава, метавона ки боло брава. Барои ҳамин ма ҳеҷ корш намекунам. И падаркайра мемонам беста. Нигоҳ мекунем чӣ гапо мешава. Все равно $4 ма дар ягон пагода намекунам. Нигоҳ мекунем бародаро. Так. Ма чӣ хеле ки дар видео ишон додам ки дар лаунчпадо чӣ хеле иштирок мекунен. Ина поён мерен, инҷа ҳастага лаунчпад. Нигоҳ мекунен чӣ лаунчпаде, чӣ лаунчпуд. Так, данный момент, опа, настоящее время, бародарои азиз, сар шид. Бо ина як лаунчпули дига мо ягон чи тиряд намекунем, медроем. Так, уже сар шида. Период фарминга. Так, дромем. Ина бо стейкинг рафт. Все удержано. Все готово, бародаро. 14 соат пас мо метавонем ки бо айсар участвовать кунем. И бародаро лаунчпулае. И процент ҷои проценте чӣ метавон лаунчпад боз ништяки бад мешава. Так, медроем, нигоҳ мекунем чӣ гапае. Так, earn. Так. Поён, earn. Окей. BNB launch pool. Бародаро, ба фикри ман агар хата накунам 14 соат пас сар мешава лаунчпул. Лаунчпул 14 соат пас сар мешава, 4 рӯз ҷамъ мешава монета. 4 рӯз пас монетаро мо разблокировать мекунанд. Чӣ хеле ки дидем баъди чишмтон марҳамат. Ина ма як та иштирок кардам, уже 3.5 та монета додай. Ма целам да чие ки ма ози ира мемонам просто тупа беста. Нигоҳ мекунам чанд сум кор мекунам, даже поён набрава. Ма ҳеҷ тиряд намекунам. Баъд як новости дигара ма шуморо бародаро ишон метавонам ози. И важнее чие? Чӣ новости важнее, бародаро? Наваки биткоин як замина ҷунбонд. Чӣ гуфтанем, бародаро? Так. Марҳамат, нигоҳ кунем, бародаро. Вақте ки биткоин як аз шарти 100 бридагиае. Нигоҳ кунем, бародаро. Аввал бисёр шортора бридагиае. Син боло рафтагиае, шорти 100 бридагиае. Баъд чӣ хеле ки дидем майда шидагиае. Ана иҷада нигоҳ кунем, бародаро. Дар течени 3 моҳи ахир бланд 161 миллион бридагӣ буд шарти 100. Течени ҳами 2 моҳ 3 моҳ. Ана ака нигоҳ кунед. Наваки чӣ гап шид, бародаро? Дидем ки биткоин чанд ғалтид. Ина биткоин I45 ғалтид. Нигоҳ кунед чанд қадар одама збриват кард. Да 537 миллион доллара збриват кард. Ҳамара сумошона нол кард. Представить кунед, бародаро. И сабаб дар чӣ шид? Просто новости ETF гуфтанд ки биткоин ETF дар SEC согласоваться намекунад.
барои аму новости безе бишид. Ами момента чӣ гап шид? Ами момента биткоин ғалтид. BTC просто ами новости дад ки тупа. И барои чӣ? Барои збриват кардани одамо. Ина чӣ хеле ки дидем, мо ина медурем я рӯза нигоҳ мекунем. Ина падени аиҷа ба ина ҷара фромагай. Ами тичени паденда ҳамара збриват кард. Одамое ки фьючерс савдо мекунанд, аммо одамои фьючерса полни збриват карда. Мақсад чӣ хеле ки одамое ки ҳама чида савдо мекарданд фьючерса одами чисми кам доранд, мисол лангават мекунанд. Ами одамое ки лонг мекард, амора полни збриват кард, обратно хест. Ами моменте ки хестак бо одамои шартид мекунанд ку ина иҷода дуромадан, ина иҷода дуромадан. Амиёра боз збриват кард, сини боло васнави чид. Барои аму дани момент мисол қариб 520 чанд миллион доллара збриват кард одамое ки фьючерса. Барои аму бародаро ман чӣ мегӯям, соф фьючерсда лези накунем. Фьючерс и опасне. Фьючерсда шумо опыт надошта бошед, и барои шумо нест. Чисто как инвестор бори метавонед ки монетора бихарен. Ништякай ҳама. Бародаро, обязательно телеграм-канал подписаться кунед, новостиро тамошо кунед. Ман чӣ хеле ки рекомендация дода будам криптовалютаро, ама хе меқапем. Иншоаллоҳ суми ништяк меёбем. Как инвестор дар иҷа мо барои чӣ омадем? Барои сумкор кунем. Барои мо агар ба шарти ки криптовалюта дар фуатон разбираться кунед, чӣ кунед? Обязательно группаи телеграм каналда бидроен. Ман периодически ягон рекомендация метавонам ки чӣ криптовалюта бихарен. Бачаҳо дар иҷа ина фирметан мнениёи худшона криптовалютаора ина сразу менависанд. Ина бародари мо монда буд, не ки мо дери баъд лаунчпад баъд иштироким лаунчпад. Барои аму чӣ гуфтанем бародаро, ки обязательно класса биҷиқен, подписаться кунен, фьючерсда лезид накунед, фақат холдид кунед, бихарен монетора ҷамъ кунед. Шумо нигоҳ накунед ки шумо чанд сумида монетаро мехаред. Шумо просто фикр кунед ки шумо чанд қадар монета доред. Ин чиз важне. Бояд шумо нигоҳ мекунед ки ман ина $1000 да монета дорам. Причём дар иҷа $1000 да монета? Одамо дар интерес нест $1000. То мегӯ ки ман як биткоин дорам, ҳама даҳанаш мекана як биткоин. Ту биткоин дори да $200-300 и ягон маъно дорад. Шумо барои аму чӣ хеле ки монетаи Solana ва Litecoin, Dash, Avalanche, Matic, Polygon амиё ки доред шумо спокойно метавонед ки мисол бигӯед ки ман иқасум не, ман ин ҳама қадар монета дорам. Ин монета мешава вақти ки $1 мешава вақти ки $1000. Барои аму ин чиз важне. Ин чиза шумо бародаро фаромӯш накунед ки шумо вақти инвестировать мекунед, шумо фақат дар бораи чанд монета доред гап занед. Класса биҷиқен, телеграм каналда подписаться кунед обязательно бародаро.